мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастем. Вобаста барои қазияи Қори Фарух ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Мо мехостем ки ё рӯзи шанбе ё рӯзи якшанбе дар эфир Қори Фаруха қатъи ба ном ҷабрдида бояд рӯпарӯшро мекардем. Ҳамаш маълум мешид ки ҳақ аст, ки ноҳақ. Но Қори Фарух биромад бахшиш пурсид. Бахшиш пурсидан маънои тарзидан нест. Бахшиш пурсидан як нишонаи мардӣ аст. Бояд собиқ Мадинатур, Иса Мусатур ҳамат мешиносед, қатъи бегимот, ё бояд бибуранд аз зани тоҷик бояд бахшиш бипурсанд. Имина аз бевазанои тоҷик. Собиқ Мадинатур. бахшиш бипурс. Аз ҳамада хуб бош. ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ба ном блогерони тоҷик. Ягонтаи шумо қори нестед. Ягонтаи шумо мубориз нестед. Ман ба гапам ҷавоб медам. ҳамин шумо ба ном блогеро, ай ба ном мухолифи тоҷик ягон чӣ камӣ надоред. Апаву хоҳар ҳастед. Миллати тоҷика шарманда карда ҳастед. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. Чӣ видеое мекунед, як фикр кунед. шумо барои просмотр, барои лайк не только миллати тоҷика шарманда карда ҳастед, ва дини ислома позор просто. изону кашидан мебуранд мегӯянд ки дар байни як ҳафта, ду ҳафта миллионҳо просмотр бо механданд. вақте ки видео мекунед, ҳамон рожҳоатонро як бора оина дар нигоҳ кунед, шармандамон карда ҳастед дар байни дигар миллатҳо. соф наркоман имрӯз блогер шудагааст. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. шуморо дигар миллатҳо тамошо кардесанд. агар шумо ба ном блогеро ва ба ном мухолифо беобрӯ бошем, мо мардуми тоҷик обрӯ дорем. просто позор. ба ном ҳоҷиё, ҳаҷ ягонта шумо мусоро қабул неста. бояд шуморо ҷарима кунанд. ҳамон шаҳрвандое ки ба дигарҳо ҳаҷ рафтесанд. якҷон ташаккур, мардуми шарифи Тоҷикистон.